нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо як-ду ахбороти нав пешниҳоди шумо мегардонем. То охири навор тамошо кунед, то аз ахборотҳои нав шуморам огоҳ бошед. Аввалин ахбороти мо оиди супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои хатмкунандагон дар хориҷ ба Озода Раҳмон. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон супориши қатъӣ дод то нафароне ки аз ҳисоби давлат дар хориҷа таҳсил мекунанд, барояшон дар ватан ҷойи кор омода карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мулоқот бо ҷавонон рӯзи 21 май ба раиси дастгоҳи президент Озода Раҳмон ва вазири маърифи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Имомзода муроҷиат кард ки ин қазияро таҳти назорати қатъии худ гиранд. Ва инчунин президент қайд кард: минбаъд нафарҳое ки аз ҳисоби дурахшандагон мераванд, онҳое ки мо равон мекунем таҳти назорати қатъӣ гирифта шуда дар ватан ба ҷойи кор таъмин карда шаванд. Ва инчунин президент қайд намуд дар кадом соҳае набошад ҳатман баъди хатм бояд ба ҷойи кор таъмин карда шаванд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо софсавдо бошед. офиси софсавдо дар Питер ва Москва. яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мулоқот бо ҷавонон санаи 21 май инчунин супориш дод ба раиси дастгоҳи президент Озода Раҳмон ва вазири маърифи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Имомзода барои таҳти назорат гирифтани шахсиятҳое ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд ва пас аз буд кардани таҳсили худшон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба кору фаъолият таъмин карданд. ва инчунин президент қайд намуд ки дар ҳар кадом соҳае ки ҷавонон таҳсил мекунанд бояд назорат карда шаванд ва ҷобаҷогузорӣ карда шаванд пас аз буд кардани донишгоҳ. ахбороти навбатии мо оиди Северни ветер ба расонидани мусофирони бандмонда оғоз кард. чанд рӯз пеш ширкати ҳавопаймои Северни ветер парвозҳои худша ба анҷом нарасонида буд бо сабабҳое ки гуфтушунид идома дошт ва бо сабабҳое ки аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳодҳо шидагӣ буд ба ҳамин ширкат махсус. пешниҳод оиди арзон кардани нархи билет буд. аз сабаби гарон фурӯхтани чиптаҳошон парвозҳоша иҷозат надоданд ва хушбахтона Северни ветер шурӯъ кард расонидани мусофиронро ба Федератсияи Россия. бо гузашти чанд рӯз аз боздошти парвози ҳавопаймо, масъулини агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ба ширкати ҳавопаймои Северни ветер барои расонидани мусофиронаш аз фурудгоҳи Хуҷанду Кӯлоб ба шаҳрҳои Федератсияи Россия иҷозат доданд. санаи 22 май пас аз банд мондани шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон барои харидорӣ кардани чиптаҳо сафар ба Федератсияи Россия рӯзи 22 соати 1 шаб аз Хуҷанд ба Астрахан парвоз ба анҷом расид. ва инчунин қайд намуданд ки мусофирони бандмонда 580 нафара дар бар мегирифтанд ва бо ширкатҳо аз Хуҷанду аз Кӯлоб ба Федератсияи Россия интиқол дода шуданд ва дар рӯзи дигар мусофирое ки банд мондагиянд 197 нафара дар бар мегиранд ки шаби оянда ин шахсиятҳоро ҳам низ аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия бо ҳамун ширкатҳои билетхаридагишон интиқол дода мешаванд. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. видеоҳои нави моро интизор бошен ва ягон савол дошта бошен агар дар комментария саволотона бинависонед. то барномаҳои дигар худованд мо шуморо нигаҳбон бошад.